дар тибби муосир сабзӣ ва шарбати онро ҳамчун давои сервитамин барои табобати А гиповитаминозҳо тавсия медиҳанд, ки он механизмҳои муҳофизатии организмро низ баланд мебардорад. Бинобар ин оби сабзиро духтурон бисёр вақт барои табобати гепатити музмин ва шадид, камхунӣ, ҳамчунин баъди ҷарроҳӣ ва бемориҳои кӯдакона тавсия дода, ба занҳои ҳомила ва кӯдаки ширхӯрадор, ки аҳамияти калон дорад, тавсия дода мешавад, чун он сабзишу инкишофи кӯдакро ба эътидол меорад. хусусан сабзӣ барои табобати зардаҷӯш ва қабзияи шикам нафъи калон дорад. Ба беморони гирифтори илтиҳоби меъда ва захми меъда оби сабзӣ тавсия дода мешавад. Сабзӣ ин яке аз сабзавотҳои зироатие мебошад, ки дар Тоҷикистони азизи мо дар ҳамаи манотиқ қариб мерӯяд, дар дуконҳо фурӯхта мешавад, дида мешавад ва истеъмоли вай дар ҳамун хӯрокҳои миллии мо бисёр зиёд дида мешавад ва аз вай хӯришҳо тайёр мекунанд. Ва ин сабзӣ бисёр хусусиятҳои хуби шифоӣ дорад ва ҳанӯз аз замонҳои пеш фарзанди фарзонаи миллати тоҷик, алломаи бузург, табибу ҳакими ҳозиқ Абуалӣ ибни Сино хусусиятҳои сабзиро гуфта баромадаанд, ки таҳлилдиҳандаи бодҳо, резоландаи киромҳо ва инчунин бартарафкунандаи хунукиҳо ва бартарафкунандаи балғам ва инчунин барои бемориҳои дилу рагҳои хунгард ва роҳҳои нафас, махсусан барои ринит ва гаймориту бронхиту пневмонияву дигар бемориҳо вайро тавсия додаанд. ба сифати ғизои парҳезӣ метавон мураббои сабзигӣ ва хӯриши аз он тайёркардаро тавсия дод. хусусан оби сабзӣ нафъи зиёд дорад, зеро дар таркиби он бисёр витаминҳои зарурӣ маҳфуз аст. ҳамин аст, ки дар назди бозору марказҳои савдо таҷҳизотҳои афшурабарорӣ гузошта шудааст, ки дар он аз сабзӣ, анор ва дигар намуди меваву сабзавот афшура тайёр мекунанду пешкаши хоҳишмандон мегардонанд. дар натиҷа онҳое, ки аз хусусияти шифобахшии фишурдаи сабзӣ огоҳӣ доранд, бо ивази 5 сомонӣ як истакон шарбати афшураи сабзиро харидорӣ намуда ба хотири беҳбудии саломатӣ менӯшанд. соки вайро ҳар саҳар агар ҷабида 100 граммӣ нӯшанд, касоне ки хирагии чашм дорад оҳиста оҳиста онро бартараф мекунанд ва инчунин тухми вайро хока мекунанд бо каме асалчой ба қадри 2 таблетка, яъне ки аз 1 то 2 грамм истеъмол мекунанд ва модароне ки шири онҳо хушк мешавад, шири онҳоро зиёд мекунанд. ва инчунин барои бемороне ки масалан чиқдре ки қайд кардем, роҳҳои нафас ва инчунин барои бемороне ки барои ҳазми хӯрок ва бемориҳои талхадон истифода бурда мешавад. истифодаи зиёди сабзӣ метавонад ки масалан ба ҷигар зарар расонад. аз ҳамин сабаб вайро бояд ба меъёри муайян бо тавсияи табибон бояд ки истифода баранд. муқаррар шудааст, ки ҷӯшоби тухми сабзии даштӣ таъсири талхаронӣ дорад, зеро дар сурати истеъмол кардани ҷӯшоби он дар беморон нишонаҳои диюрез нест шуда, ҳолати умумии бемор беҳтар мегардаду ҳарорати бадан низ паст мефарояд. хоса аҳамияти сабзӣ барои инсон ниҳоят калон аст. табибон онро ҳам дар намуди хом ва ҳам пухта истеъмол карданашро тавсия медиҳанд. сабзӣ ба таомҳои гуногун илова карда мешавад, зеро оби сабзӣ ва мураббои сабзигӣ таъми хеле гуворо дорад.